Чанд сол мешавад, ки дар орзуи дандонҳои навед ва то ҳол барои дандонҳои нав кардан ва барои табобаташон пул ҷамъ мекунед. Ҳамаи ин мушкилҳо сабаби тарсидани он аст, ки агар ман ба назди духтури дандон равам, нарх ва арзиши табобати ман хело қимат мешавад ва пардохти он ба ман хело вазмин меояд. Барои ҳамин мо дарру тоқат мекунем, ба назди духтури дандон намеравем. Аммо бо мо ҳамаи мушкилиро фаромӯш кунед. Барои дастрасии шумо мо табобати худро бо Алиф Насиҳат то 6 моҳ бефоиз ва бепешпардохт кардем. Ва боз дар клиникаи мо рентген ва тафтиши дандонҳо бепул аст. Худи ҳозир номнавис шавед ва саломатии дандонатонро баргардонед. Салому алайкум, бародаро, апаву хоҳаро. Ман ами хеле положение нағалтидам, акаҷоно. Илтимос, мара кӯмак кунед. Худе ки Якутия даям, хеле положение нағалтидам. Яксаду, короче, ҳами қарздор шудам, 130 ҳазори урусӣ. Бояд ман қарза битам, бирам, мазаам нестай. Подписчикои акаи Бобоҷон, ҳама кас, ассалому алайкум. Ҳам хеле положение нағалтидам. Илтимос, кӯмаки шумо лозим шудаи. Парвардигор ҳамаи шуморо Худованд нигаҳбон бошад. Ман хеле положение нағалтидам. Илтимос, мара ёрдам кунед, апаву хоҳаро, акаву додаро. Ҳам хеле положение нағалтидам, акаҷоно. Номерои Душанбе Сити дорум: 556 66 12 08. Хулоса, ҳам хеле положение нағалтидам. Якутияи худ ки улаву дунё даем, бо а Якутия як қариб 1500 километр дига овардагиам. Ҳозир дар як ҷо, як хонада аймлисҳо гирезондагиҳомоно документ надорам. Аймлисҳо гирезондагиҳомо як ҳафта шид, ховем. Илтимос мекунам, хоҳиш мекунам аз шумо, ки маро кӯмак кунед, ман аямҷа бирам. Иншоалло, дар ҳақтон дуо мекунам, ки Худованд ҳамата нигаҳбон боша, Парвардигор. Ассалому алайкум, бародарои азиз, подписчикои канали Бобоҷон Медиа ва нафарое, ки дар канали мо ирӯз меҳмонен. Чӣ хеле ки акара диден, бародарҷоно, рости гап, як ҳафта шояд зиёд шид, якамо да муроҷиат кардестай. Вазъиятш беҳад вазмине, бародаро. Як хостем камакак маълумот битам дар бораш. Зиёд мо да муроҷиат дорад, ки мақсад навори моро партои, бародар. Хулас, ки да Якутияи, ҳамун тарафҳои Россиядай, дар хеле положение ғалтидагия. Оли медонам, як хел мебинен, тан туши бузбала. Вақте ки ҳамин положение ки вазмин шава, ягон ситуация болои сарат биёяд, тана тушта нига намекуна, бародаро. Иам бародари тоҷики мо ай, бародарҷоно, бародари тоҷики мову шумоанд. Хитон вазъияти Россияро ози медонен. Агар мову шумо якҷо шем, ҳамёра дастгирӣ кунем, бовар мекунен, ози худаш дар хеле положение мега, ҳатто зану кӯдака мега, нони хӯрдан ози надорад. Шароите надорам, ки ягон ҳилоҷе надорам, ки сум равон кунам, ки ягон продукта бигиранд. Вазъиятш безеби бадай, бародарҷоно. Хоҳиш мекунам, ҳамчун як бародари тоҷик, медонем, ки ман ҳар як наворера мепартом, чӣ қадар хоҳиш мекунам, набошаву ба фоидаи ман нестай. Ман мехоҳам, ки ҳамон бародаро ҳамин мушкилӣ бибуроя. Бародаро, кадоми чӣ қадаре метонен, хосай барои Аллоҳ, карта картаи хича занг бизанен, аввал пирсон шен ҳамин акара, баъд ёрдамаш кунен. Хулас, ки як кӯмакш кунен, ки ҳамин тезтар ҳамин қарзаш бибурояву билет бигира, бирава Тоҷикистон, ватанмон бирава, ҳамин пеши зану фарзандаш зиндагиша давом бита. Ин ҳамин қадар чиз, бародаро. Давоми видеоро тамошо кунен. Хосай барои Аллоҳ, ҳамин акаҷона як кӯмак кунен, ки ҳамин положение бибуроя. Боқӣ дар ҳар куҷое ҳастен, чӣ дар ватани азизмон, чӣ берунаи ватани азизмон, Аллоҳ ҳаматона нигаҳбон боша. Бародарҷоно, Худованд нигаҳбонтон боша. Аз шумо розӣ боша. Илтимос, маро кӯмак кунед. Илтимос, ман аз шумо илтимос мекунам, хоҳиш мекунам, ки маро кӯмак кунед. Ман хеле положение вазмина, кор кардан наметавонам. Миёнам маиб шидагиай, хеле шид, наховем. Хулоса, ҳамин қад сум қарз дорам, бояд ҳамин суми билет ма гирифтагиай. Ҳамин бачаҳо, ҳамин бача, мақсад, ҳамин пирараб суми мара бите мега, баъд мерай. Короче, ман суми ҳамира бояд ҷамъ кунам, битам, бирам. Худе ки иллави дунё даем, Якутия даем. Илтимос, аз шумо хоҳиш мекунам, ки апаву хоҳару акаву додаро, мара ёрдам кунед, ман бирам инҷо. Ман ягон мошенник нестам, ягон чӣ нестам, ба Худо. Просто мара кӯмак кунед, ман ҳаминҷа бирам. Мазам нест, миёнам дард мекунад. Халоса, ҳами хел, дига чӣ бигӯм? Ва Худованд ҳамата нигаҳбон бошад. Аллоҳи меҳрубон. Ман писарак ай ҳамиҷа бурам. Илтимос, мана кӯмак кунед. Ман ай ҳамиҷа соғ саломат бурам. Ман дар ҳаққи шумо дуо мекунам, дуо иншоалло, ба амри Худо. Акаи Бобоҷон, Худованд нигаҳбонаш бошад, Парвардигор. Шуморам Худованд нигаҳбон бошад. Илтимос, як бор дигар илтимос мекунам, ки маро кӯмак кунед. Илтимос, Худованд ҳамата нигаҳбон бошад. Худованд ҳамата нигаҳбон бошад.